салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Разиф ҳастам. имрӯз мехостам ба 10 саволи шумо ҷавоб гардонам. кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо тез ва кӯтоҳ ҷавоб гардонам. хуб дӯстони азиз, мутаассифона вақтҳои охир вақти навор кардан кам буд, чунки бисёр бемор дорем, ҷарроҳиам бениҳоят зиёд дорем ва боз вақтҳои охир сафарҳои корӣ доштем ба дигар давлатҳо. вале ба ин нигоҳ накарда ман кӯшиш мекунам ки барои шумо ба қадри имкон зуд навор кунам. хуб умедворам ки шумо моро дарк мекунед. шахсоне ки мехоҳанд ба консултатсия ё ин ки барои ҷарроҳӣ шудан ба назди мо биёянд ба шаҳри Душанбе, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳои клиника аст, аввал занг занед, баъд биёед. хуб шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро ва саволи якум менависад ки доктор Умар, ман барои табобати простатит ва мардонагӣ ҳар сол пиявки мегирам, барои чӣ инро шумо ба мардум маслиҳат намедиҳед? хуб барои оное ки намедонанд ки пиявки чӣ аст, мо онро шулук мегӯем. Шулуке ки хун мемакад. ба ман дигар чиз шавқовар аст ки ин бародари азизи мо простатит ва мардонагиро барои табобат кардан шулукро дар кадом қисми баданаш мемонда бошад. ин бениҳоят аҷоиб аст. хуб табобат бо шулук ё ин ки пиявки дар байни мардум мегӯянд, ягон асоси илмӣ надорад, яъне фоидаи он исбот шудагӣ нест. дӯстони азиз, ва ба шумо маслиҳат медиҳам ки аз оне ки хуни худро ба шулук медиҳед, беҳтараш ки ҳар сол хуни худро ба маркази хунгирӣ супоред. ин якумаш ин ки ба саломатии шумо фоидаи калон дорад ва дуюм ин ки савоби калон мегиред, ба хотире ки бо ёрии хуни шумо мешавад ки ҷони чанд нафари дигарро масалан харид, ё ин ки яъне шахсоне ки дар ягон гӯем ба қавле садама хуни зиёд талаф медиҳанд, аз ҳамин хунҳо метавонанд гиранд истифода кунанд ва ҳам савоб мегиред ва ҳам ба саломатии шумо фоидаи калон дорад. дӯстони азиз, хуб аҷоиб ин аст ки хайрат мор не. хуб саволи дуюм менависад ки доктор, барои чӣ ҳангоми алоқаи ҷинсӣ бо оилаи худам якум маротиба тез тамом мекунаму, вале дуюм маротиба бениҳоят дароз мекашад, 40 дақиқа ва зиёдтар, ва ҳатто тамом ҳам намекунам ва безор мешавам. баъзе вақт дар вақти алоқаи ҷинсӣ, яъне дуюм маротиба, мардонагӣ худ аз худ суст мешавад. хуб масъалаи тез тамом карданатонро дӯстони азиз, бародари азиз аниқтараш ягон чӣ гуфта наметавонам, ба хотире ки маълумот кофӣ нест. хуб метавонад ки первичная бошад, яъне шумо метавонед ки аз ҳамон аввали хонадоршавиятон, яъне аз давраҳои аввали тӯятон ҳамин проблемаро дошта бошед. агар ин аслан первичная аст, яъне организми шумо, яъне бадани шумо чунон сохта шудааст ки шумо тез тамом мекунед. албатта агар ки баъдан пайдо шуда бошад, инро табобат карданаш мушкили зиёд надорад, вале ба ҳар ҳол. хуб вале агар масъалаи дуюмро гӯем, дуюм маротиба барои чӣ масалан дуру дароз метавонад давом кунад, аслан ин дар ҳолати простатит дида мешавад ва албатта дар ин ҳолат шумо бояд табобат гиред барои простатити музмин. бисёртар дар ҳолати простатити музмин дида мешавад. саволи сеюм менависад доктор Умар, ман кадом анализҳоро супорам ки муайян кунам ки простатит дорам ё ки не? хуб анализи 4 стакани пешоб бо усули мирестами, яъне аввали пешоб, мобайни пешоб ва соки ғадуди простата ва аввали пешоб пас аз гирифтани оби простата, ин беҳтарин ташхис барои муайян кардани простатит мебошад. ё ин ки шумо метавонед анализи 2 стаканаи пешоб супоред, яъне аввал ва охири пешоб, вале охирашро манъ нокарда. бисёриҳо дуюм порсияи пешобро, яъне охири пешобро манъ карда мегиранд, вале ин дуруст нест. дар 2 стакан алоҳида аввал ва охири пешобро мегиред. албатта ин усул мисли усули мирестами несту ба ҳар ҳол. хуб дуюм инчунин шумо метавонед ки ташхиси ултрасадо гузаред, яъне узи на танҳо простата, инчунин узи узвҳои коси хурд, дохили коси хурд ва инчунин узи гурда ва узи узвҳои дохилии kokишкам. ба хотире ки баъзе аломатҳои простатит метавонанд дар ин бемориҳо низ дида шаванд, дар бемориҳои узвҳои дохилӣ, яъне ба мисли гурда ва дигар узвҳо. ба ҳамин хотир барои диагностика шумо бояд тамоми ҳамин узвҳое ки ман номбар кардам узӣ кунед, яъне ташхиси ултрасадо гузаред. инчунин ғайр аз ташхисҳои номбаршуда шумо метавонед урофлоуметрия гузаред, яъне суръати пешоббарориро муайян мекунанд ва миқдори пешоббарориро. инам бениҳоят муҳим аст ва ба ҳар ҳол ба шумо тавсия медиҳам ки кадом намуди ташхисҳоро гузаштанро бо духтури худ маслиҳат кунед, ба хотире ки дар баъзе ҳолатҳо на ҳамаи ҳамин ташхисҳо лозим мешаванд. дар баъзе ҳолатҳо танҳо суҳбат бо бемор ва инчунин
ташхиси намедонам пешобу як узи кифоя аст. хуб бигзарем ба саволи чорум менесад ки доктор Умар барои чӣ дар вақти алоқаи ҷинсӣ дар охираш вақте тамом мекунам ҳангоми оргазм ҳаловат намебарам? Сабабҳояш дӯстони азиз бениҳоят зиёд ҳастанд, вале дар бисёр ҳолатҳо сабабҳояш метавонад бемории уретрит бошад, метавонад простатит бошад, чӣ гузаштагӣ бошад, чӣ ё ин ки фаъол бошад. дар ин ҳолатҳо метавонад ки стёрте оргазм шавад, яъне бемор метавонад ки ҳис накунад ки ӯ тамом кардааст ва ё ин ки кайфияташ суст мешавад. ва инчунин ҳангоми бемории везикулит низ метавонад ин рух диҳад. ба ҳар ҳол сабабашро муайян кардан лозим аст. Ин бениҳоят муҳим аст. Саволи панҷум менависад доктор Умар: барои гум кардани тез тамом кардан дар як навор шумо гели лидокаин ё эмла тавсия дода будед. ман лидокаин мекунам, ба ман таъсир мерасонаду, лекин дар вақти алоқаи ҷинсӣ тамом накарда мардонагиам суст мешавад. 2 моҳи аввал хуб буд. хуб, гели лидокаинро мо ҳамчун тест истифода мебарем барои муайян кардани тез тамом кардан, яъне сабабҳои он. ва инчунин шумо ман ба шумо албатта ки тавсия дода будам, на ба муддати тӯлонӣ дӯстони азиз. хуб, беҳтараш аз дигар усулҳо истифода бурд. баъзе доруҳо ҳастанд, албатта мешавад ки алоқаи ҷинсиро дароз кунад, вале лидокаин дар бисёр ҳолатҳо ҳамон эҳсосотро суст мекунад ва вақти шумо онро муддати тӯлонӣ истифода мебаред, вақти эҳсосот ки суст шуд, яъне шумо ҳаловат намебаред, ҳаловатбарии шумо суст мешавад, албатта ин оянда метавонад ба эректилная дисфунксия оварда расонад, яъне сахти он суст мешавад. хуб, мутаассифона доруҳое ки барои тез тамом кардан мо истифода мекунем, яъне менависем ба беморон, онҳоро мо наметавонем дар ин ҷо номбар кунем, ба хотире ки YouTube онро иҷозат намедиҳад ва ин дуюм ин ки нодуруст истифодабари он баръакс ба шумо зарари калон метавонад расонад. Саволи шашум менависад ки доктор Умар: барои чӣ мардонагиам сол аз сол маъида шуда истодааст? хуб, ин ҳам метавонад сабабҳои зиёд дошта бошад. яке аз сабабҳояш метавонад ки тағйирот дар гормонҳо бошад, дуюм сабабаш метавонад бемории эректилная дисфунксия бошад ва сеюм метавонад сабабаш дар фарбеҳии зиёд бошад, яъне фарбеҳӣ гирифтани равғани зиёд дар шикам ва ё ин ки дар поёни шикам метавонад сабаб шавад ки мардонагӣ дарунтар дарояд ва узви мардонагӣ кам, яъне аён бошад, яъне ҳаҷман хурд менамояд. вале дар ин ҳолатҳо албатта ки ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки якум вазни худро партоед ва дуюм аз вакуумная помпа истифода кунед. ман дар наворҳои пешина вакуумная помпаро нишон дода будам. саволи ҳафтум менависад ки доктор Умар: пас аз доруҳои духтурони шумо гуфтагӣ алоқаи ҷинсиям то 15 дақиқа дароз мешавад, вале вақти хӯрдани доруҳоро бас кунам боз мисли пештара 1 дақиқа мешавад ва ҳатто баъзе вақт 1 дақиқа ҳам намекашад. хуб, мутаассифона агар шумо аз аввали хонадоршавиятон ҳамин проблемаро дошта бошед, ин первичная аст, яъне бадани шумо, организми шумо ҳамин хел сохта шудааст ки шумо бояд тест тамом кунед. хуб, ин албатта ки ягон доруе надорад ки масалан шумо хӯреду тамом то охири умр шифо ёбед. Не, ин хел дору вуҷуд надорад. ягона роҳаш муддати тӯлонӣ истифода бурдани доруҳои ингибитори обратного захвата серотонин аст ва дуюм роҳаш ин албатта ки ҷарроҳӣ аст ва баъзе дигар усулҳо албатта аст, лекин ба шумо ҳамин ду усулро ман тавсия медиҳам. ҳамон ҷарроҳӣ ҳам дар бисёр ҳолатҳо ман ба шумо маслиҳат намедиҳам, албатта хубтараш ҳамон доруҳоро истифода бурдан аст, вале доруҳоро албатта ки духтур менависад ва бояд гуфт ки онҳо агар ки дуруст истифода баред, ягон зарари калон наметавонад ба шумо расонад, албатта ба шарте ки духтур барои шумо нависта бошад. хуб, мегзарем ба саволи ҳаштум. менависад ки доктор Умар: шумо дар як навор мегӯед ки барои тест тамом кардан методикаи стоп стартро истифода кунед, яъне ҳис мекунед ки шумо буд карда истодед, ҳоло тамом накарда алоқаи ҷинсиро манъ кунеду пас аз як чанд муддат боз давом диҳед. аз ман ҳатто 20 секунд намекашад. чӣ хел ман онро контрол кунам? хуб, агар 20 секунд кашад, мутаассифона ин тяжелая степень мебошад. тяжелая степень преждевременная эякуляция аст. мутаассифона дар ин ҳолатҳо контрол кардани он қиин аст, вале тавбати пурраам надошта бошад. баъзе доруҳои чӣ хеле ки ман гуфтам, ингибитори обратного захвата серотонина, ино вуҷуд доранд ки агар дуруст истифода кунед, метавонед ки онро дароз кунед ҳар дақиқае ки ба шумо лозим аст. саволи охирин менависад доктор Умар: чӣ кор кунем ки фарзанд писар тавлид шавад? хуб, мутаассифона мардум дар куҷои шунидагӣ ҳастанд, ман намедонам дар куҷо шунидагӣ ҳастанд ки фалон чизро истеъмол кунед писар мешавад, намедонам дар фалон рӯзи бенамозии оилаатон пас аз чанд рӯзаш масалан
агар ки алоқаи ҷинсӣ кунед фарзандатон писар мешавад ё ин ки фалон намедонам доруҳоро хӯред ки фоизи сперматозоидои шумо зиёд шаваду кадом сперматозоидое ки шустри ҳастанд яъне тез ҳаракат мекунанд оно зиёд шаванду яъне писар тавлид шавад. дӯстони азиз ин хел нест. Ин ҳамаш теория аст ва ягон асоси илмӣ надоранд. намешавад ки масалан шумо дору истеъмол кунед фоизи сперматозоидои шумо зиёд шаваду фақат оное зиёд шавад ки масалан ҷавобгӯ ба тавлидшавии писар бошад. не дӯстони азиз, вақте шумо доруҳоро мехӯред ва фоизи сперматозоидои шумо зиёд мешавад, ҳар дуи онҳо зиёд мешаванд дӯстони азиз, на танҳо яктои он. хуб албатта ҳастанд роҳҳое ки барои писартавлидшавӣ истифода мешаванд. ин роҳи сунъӣ аст, икси ном дорад, вале дар бисёр давлатҳо аз ҷумла дар Русия ва дар Тоҷикистон ба фикрам ки нест, дар Русия ва дигар давлатҳо ин дар сатҳи қонунгузории давлат мамнӯъ аст, яъне мумкин нест. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, писар шудан нашудан ҳамаш дар дасти худованд худаш аст. барои ҳамин ман ба шумо маслиҳат намедиҳам ва ба ҳар фиребу найранги намедонам баъзеҳо ки доруҳои худро реклама мекунанд афтода нашавед дӯстони азиз. ино ҳамаш дурӯғ ҳастанд. хуб, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.